ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. нашри барномаи иттилооти ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. субҳи 18 апрел дар доираи сафари кории худ дар шаҳри Санкт-Петербург раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамроҳи роҳбарони ҳайатҳои парламентии давлатҳои иштирокчӣ Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар маросими гулгузорӣ дар оромгоҳи ёдгории Пискарёв иштирок намуданд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамин ҷо дар назди лавҳаи хотиравии сарбозони қаҳрамони тоҷикистонӣ, ҳимоятгарони шаҳри Ленинград дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ гулдаста гузошта ба хотираи шаҳидон арҷ гузоштанд. 18 апрел дар доираи чорабиниҳои ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчӣ Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт-Петербург раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаев мулоқот анҷом доданд. дар мулоқот ҳолати имрӯза ва дурнамои муносибатҳои стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Қазоқистон, инчунин робитаҳои байнипарламентии ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. 18 апрел ҳамчунин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қасри Таврии шаҳри Санкт-Петербург дар кори ҷаласаи 58-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчӣ Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуданд. дар кори ҷаласа раисони парламентҳо ва ҳайатҳои парламентии ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Озарбойҷон, Ӯзбекистон ва Федератсияи Русия иштирок намуданд. дар доираи масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи пленарӣ як қатор лоиҳаҳои қонунҳои намунавии ассамблеяи байнипарламентии Иттиҳоди иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, аз ҷумла дар бораи баҳодиҳии кадастрии давлатӣ, технологияҳои зеҳни сунъӣ, ворид намудани тағйирот ба ҷанбаи рақамикунонии кодекси намунавии таълим дар давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дигар санадҳо баррасӣ гардиданд. вобаста ба масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи пленарии ассамблеяи байнипарламентии муҳокимаронӣ сурат гирифта қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. идомаи ахбор. имрӯз дар шаҳри Душанбе пойтахти тоҷикон ҳамчун шаҳри сулҳу субот ва ҳамбастагиву ҳамгироии мардуми тоҷик ном баровардааст ва бо ободиву шукуфоӣ ва осоиштагии хеш яке аз шаҳрҳои нодир дар дунё дониста мешавад. мушоҳидаҳо баёнгари он аст ки симои шаҳри Душанбе лаҳза ба лаҳза аз пештара дида зебову назаррабо шуда барои бошандагон инфрасохтори зарурӣ муҳайё гардидааст. тафсилоти бештар дар гузориши Ҷаҳонгир Сафарализода. пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, оинаи таъриху зиндагии миллати тоҷик ва давлати тоҷикон аст. душанбе имрӯз намову таҷаллии хос дорад ки ба яке аз шаҳрҳои зеботарини ҷаҳон табдил ёфтааст. маҳз бо талош ва иқдомҳои созандаву бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ симои Душанбеи муосир комилан тағйир ёфта ба гулистони ҳақиқӣ табдил ёфтааст. ҳусни пойтахт ҳусни миллат аст ва ободию шукӯҳи он маънои ободии кулли сарзамини Тоҷикистони соҳиби истиқлолро дорад. бо дар назардошти нуфузу эътибори умумимиллии пойтахт бо вуслати корҳои созандагӣ, шаҳри Душанбе ҳамеша ободу зебо ва бонизому хуштар ҳаст. салом, номи ман Ҷенни. ман аз Хитой мебошам. ба ман ин сарзамини зебо бениҳоят писанд аст. сохти шаҳр низ хеле зебо аст. дар кӯчаҳои шаҳр гулҳои зебо ва рангоранг бисёр ҳастанд ки дили ҳар як бинандаро ба худ тасхир мекунад. инчунин ҷойҳои зебо ва тамошобоб зиёд дорад, аз ҷумла боғи рӯдакӣ, боғи ирам. мардумаш низ мардуми хеле меҳмондӯст ва меҳмоннавоз мебошад. биёед
ва аз ин шаҳри зебо дидан намоед. бо роҳнамоии сарвари давлат таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи сайёҳӣ афзалият пайдо намуда ташаббусҳои бунёдӣ гузошта шуд. дар ҳошияи пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри тавсеяи соҳаи сайёҳӣ дар пойтахт бо дастгирии раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ иқдомҳои назаррас роҳандозӣ гардиданд ки дар рушди соҳа заминаи созгор фароҳам овардааст. душанбе шаҳре бо афсункориҳои меъморӣ ва гулистонҳои дилрабо, таҷассумгари мардуми шаҳрофар бо тамаддуни камназир, шаҳри умеду орзуҳои миллионҳо нафар тоҷикони ҷаҳон. шукуфоиҳо, сарсабзиҳо ва зебоиҳои пойтахти мамлакат ҳамагӣ чашмгиру фараҳбахшандаву дилфиреб. душанбеи хуррамшаҳру ҳамешабаҳор имрӯз бо манзараҳои дилфиребу боғҳои пургулу сарсабз ба шахс ҳаловати беинтиҳо мебахшад. дар домони душанбеи гулчеҳраву гулпираҳан лолаҳо руставу боғҳои он суре ба армоғон овардаанду боғҳои гулҳоянд. дар шукуфоию назарабоии онҳо асрори зиёде ниҳон аст ва гулҳо вобаста ба муҳиту вазъи ҳаво, насими субҳу тулӯи офтоб ва гузашти рӯзу ғуруби хуршед чандин ранг мегиранд. гулҳо рамзи зебоӣ, ишқу муҳаббатанд, сухан мегӯянду ҳазор оҳанг дар синаҳо доранд. Мне нравится погода. Погода очень классная. У нас в Бразилии всегда жарко. Здесь погода очень классная. Здесь много новых зданий. Технология, больше технологий есть. Что сам я люблю, это здесь безопасно. Люди хорошие. Еда тоже очень классная. Куртоп, шакароб, фатир-шубо. Все я люблю. Поэтому люблю Таджикистан. аввалин рӯйдоди хотирмоне ки дар ҳаёти сиёсию иҷтимоии пойтахт соли 2017 ба амал омад, дарабандии шаҳрҳои аз нигоҳи сайёҳии ояндадор ҷойи аввалро соҳиб шудани шаҳри душанбе буд. ин назарсанҷиро маҷаллаи сайёҳии 34 Travel бар асоси тадқиқоти ширкати машҳури амрикоии Мастеркард таҳия кард. соли 2018 пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе ба қатори 10 шаҳри дар айёми баҳор барои сайёҳӣ муносиби иттиҳоди давлатҳои мустақил шомил гардид ки ин муждаи фараҳбахшро 19 апрели соли 2018 агентии таҳлилии Турстати Русия дар асоси натиҷаҳои ҳампурсӣ интишор кард. имрӯз пойтахти давлати тоҷикон шаҳри душанбе яке аз марказҳои муттаҳидсозандаи тоҷикону форсизабонони ҷаҳон гардидааст. боиси зикр аст ки дар саммити Федератсияи ҷаҳонии туристӣ ки аз 7 то 9 сентябри соли 2018 дар шаҳри Чиндаои ҷумҳурии халқии Хитой баргузор гардид, шаҳри душанбе ба узвияти Федератсияи ҷаҳонии шаҳрҳои туристӣ пазируфта шуд. душанбе қалби тоҷикистон, шаҳри сулҳ, пойтахти давлати озоду соҳибихтиёри тоҷикону тоҷикистониён, мавои меҳр, умед ва армони тамоми тоҷикони дунёст. ҷаҳонгир Сафарализода, Зайниддин Ҷаббор, шаҳри Душанбе, ахбор. дар шаҳри душанбе ҷаласаи навбатии шӯрои нозирони минтақаҳои озоди иқтисодӣ баргузор гардид ки дар он вазъи кунунии фаъолияти минтақаҳои озоди иқтисодӣ суғд, Данғара, Кулоб, Панҷ ва Ишкошим мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар ин хусус ҳамкорамон Дилшод Ҳакимзода гузориш медиҳад. ҷаласаи навбатии шӯрои нозирони минтақаҳои озоди иқтисодӣ таҳти раёсати муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои нозирони минтақаҳои озоди иқтисодӣ Ҳоким Холиқзода баргузор гардид. иттилоъ дода шуд ки ба ҳолати 1 январи соли 2025 дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ 107 ширкати ватаниву хориҷӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин 41 субъект ба минтақаи озоди иқтисодии Суғд, 36 субъект ба минтақаи озоди иқтисодии Данғара, 9 субъект ба минтақаи озоди иқтисодии Кулоб, 17 субъект ба минтақаи озоди иқтисодии Панҷ ва 4 субъект ба минтақаи озоди иқтисодии Ишкошим рост меояд. дар кори ҷаласа маъмурони минтақаҳои озоди иқтисодӣ оид ба иҷрои қарорҳои ҷаласаҳои қаблии шӯрои нозирон ҳисоботи худро пешниҳод намуданд. танҳо дар соли 2024 дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ 24 субъект ба қайд гирифта шудааст ки аз ин 7 субъект дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд, 9 субъект дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара, 6 субъект дар минтақаи озоди иқтисодии Панҷ ва 2 субъект
дар минтақаи озоди иқтисодӣ кулоб мебошад. ҷалби сармояи ватании хориҷӣ дар соли 2024 ба минтақаҳои озоди иқтисодӣ 114 миллион сомониро дар бар гирифтааст, ки афзоиши он нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 маҷмуан 11%-ро ташкил медиҳад. аз оғози фаъолият дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ 1625 ҷойи корӣ таъсис дода шуда ҳаҷми умумии сармоягузориҳо бошад ба 2 миллиарду 499 миллион сомонӣ расидааст. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии минтақаҳои озоди иқтисодӣ сол то сол афзоиш ёфта аз оғози фаъолият ба 2 миллиарду 988 миллион сомонӣ баробар гардидааст, ки ин албатта ба афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ таъсири мусбии худро мерасонад. мувофиқи маълумот аз оғози фаъолият то имрӯз ҳаҷми пардохтҳои андозӣ ва боҷҳои гумрукии субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ ба буҷети давлатӣ 386 миллион сомониро ташкил додааст. ҳамчунин баён гардид, ки бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар паём ба Маҷлиси Олӣ 28 декабри соли 2024 вобаста ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ҷиҳати таъмини шаффофияти муносибатҳои иқтисодиву молиявӣ ироа гардида буданд, аз ҷониби Вазорати рушди иқтисод ва савдо пешниҳоди лоиҳаи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби фаъолияти намояндагони мақомоти давлатӣ дар ҳудуди минтақаҳои озоди иқтисодӣ тибқи принсипи равзанаи ягона дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои дахлдор дар назар дошта шудааст. дар фарҷом вазорату идораҳои дахлдор ва роҳбарони минтақаҳои озоди иқтисодӣ ҷиҳати бартараф намудани камбудиву норасоиҳои ҷойдошта, тақвият додани фаъолияти минтақаҳои озоди иқтисодӣ, таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармоя, зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот ва содироти онҳо вазифаҳои мушаххас гирифтанд. Дилшод Ҳакимзода, Зайниддин Ҷаборзода, Ахбор. истиқлоли энергетикӣ аз ҳадафҳои стратегӣ ва нишондоди аслӣ барои пешрафти иқтисодиёти кишвар маҳсуб меёбад. дар замони соҳибистиқлолӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги энергетикӣ ноил гардид. доир ба ин ва дигар тағйиротҳо дар самти истифодаи нерӯи барқ, Маҳмараҷаб Абдуллозода гузориш медиҳад. расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ва имрӯз дар вилояти Хатлон баҳри беҳтару хубтар намудани вазъи соҳа тамоми тадбирҳои судманд андешида шуда истодааст. истиқлолияти энергетикӣ аз ҳадафҳои стратегӣ ва нишондоди аслӣ барои пешрафти иқтисодиёт маҳсуб меёбад. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги энергетикӣ ноил гардид. яке аз дастовардҳое ки ба рушди иқтисоди миллӣ таъсири бештар дорад, ин пешравиҳои соҳаи энергетикии кишвар мебошад. имрӯз истиқлолияти энергетикӣ дар сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат яке аз ҳадафҳои асосӣ ба шумор меравад. бо мақсади пешгирӣ аз талафоти нерӯи барқ ва самараноку оқилона истифода бурдани он 15 апрели соли 2025 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонунҳое ки маҷлиси намояндагон ва маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул ва ҷонибдорӣ намуданд имзо гузоштанд. яке аз онҳо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. лоиҳаи ин санад дар асоси супориши президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки 27 марти соли 2025 дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дода шуд, аз ҷониби вазорати адлия таҳия гардидааст. баъд аз ба имзо расидани қонуни мазкур мо кормандони соҳаи энергетика бояд барои истифодабарии сарфакорона ва самаранокии нерӯи барқ ба ҳама намуди истифодабарандагони барқ бештар корҳои фаҳмондадиҳӣ ва дастуру супоришҳо оиди бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дар ин самт корҳои заруриро ба роҳ монем. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дахолат кардан ба таҷҳизотҳои ҳисоби барқӣ бо мақсади насупоридани маблағи истифодабарии қувваи барқ ё бепайваст шудан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ, истифода бурдани қувваи барқ ҷавобгарии ҷиноятӣ муқаррар шудааст. гуфтам ба маврид аст ки бо мақсади таҳкими истиқлолияти энергетикӣ истеҳсоли энергияи барқ дар кишвар сол то сол зиёд мегардад. дар ин самт оқилонаву самаранок истифода бурдани нерӯи барқ
дар вилояти Хатлон тадбирҳои судманд рӯи кор омада бо барнома ва лоиҳаҳо баҳри пешгирӣ намудан аз талафот ва дар самти оқилона ва самаранок истифодаи нерӯи барқ аз ҷониби масъулин корҳои лозима анҷом дода мешавад. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, вилояти Хатлон, ахбор. дар доираи амалисозии тадбирҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина фароҳам овардани шароитҳои мусоиди кору зиндагӣ дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Данғара корҳои ободониву созандагӣ бомаром идома дорад. деҳаи даштаки ҷамоати деҳоти лолазори ноҳияи Данғара ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ташкил гардидааст, бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинон соҳиби роҳу пули мошингузар шуданд. гузориши ҳамкоронамон Салоҳиддин Неъматов дар ин хусус. ба истифода додани пули мошингузар бо дарозаи 45 метр ва таъмиру сангфарш намудани роҳ дар деҳаи даштаки ҷамъати деҳоти лолазори ноҳияи Данғара боиси хушҳолии сокинон гардид. зеро ҳамин масир ки 20 километр аз маркази ноҳия дуртар аст, барои рафту омади сокинон махсусан дар фасли зимистон мушкилӣ эҷод мекард. пуле ки дар болои дарёи Тоҳирсу сохта шуд, деҳаи мазкурро бо шоҳроҳи Душанбекуллоб бо 3 километр мепайвандад ва то маркази ноҳия 6 километр. мавриди зикр аст ки деҳаи даштаки ҷамъати деҳоти лолазори ноҳияи Данғара дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ташкил гардида, марҳила ба марҳила инфраструктураи он мукаммал мегардад. тавре иттилоъ дода шуд, сохтмони пул ва роҳи ин деҳа бо сарфи наздики 1 миллион сомонӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинон анҷом ёфт. заминҳои пахтазори ҷамъати деҳоти лолазор ки қисмати зиёдаш дар он тарафи дарёи Тоҳирсу ҷойгир аст, ифтитоҳи ин пули мошингузар барои рафту омади хоҷагидорон низ мусоид гардид. сокинони деҳоти мазкур бо шукргузорӣ ва ризояти комил аз тинҷиву осоиштагии ватан, арҷгузорӣ ба урфу анъанаҳои неки ниёгон дар ин рӯз бо оростани намоишгоҳи ҷашнӣ намунаи ҳунарҳои мардумии дастӣ аз қабили дузандагиву оҳангарӣ, ҳамчунин омода кардани ҳаргуна таомҳои миллии баҳорӣ ҷашни Наврӯзро ки ба ҷашни тозакориву ободонӣ ва созандагиҳо табдил ёфтааст, таҷлил намуданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, ахбор. дар баробари минтақаҳои дигари мамлакат дар ноҳияи рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба васеъ намудани масоҳати замини кишт таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, мутобиқи нақша соли равон дар ноҳия мувофиқи дурнамо дар майдони 1602 гектар кишт гузаронида мешавад. айни ҳол корҳои ибтидоӣ дар ин самт сомон ёфта дар заминҳои назди ҳавлигӣ сабзавоти барвақтӣ шинонида шудааст. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. соҳаи кишоварзӣ аз самтҳои калидии ҳукумати мамлакат маҳсуб ёфта, рушди он ба беҳбудии рӯзгори сокинон мусоидат мекунад. ноҳияи Рӯшон аз ҷиҳати мавқеи ҷуғрофияш барои рушди соҳаи кишоварзӣ мусоид буда, дар баробари дигар самтҳо дар парвариши сабзавоткорӣ хеле пешгоҳ мебошад. соли равон аз рӯи нақша дар майдони 1602 гектар кишт гузаронда мешавад. дар ноҳия хоҷагидорони алоҳида ба заминдорӣ шуғл дошта, ҳамасола бо меҳнати алол ҳосили дилхоҳро ба даст мебиёранд. бахши кишоварзии ноҳияи Рӯшон дар асоси дастуру қарорҳои ҳукумати кишвар фаъолиятро ба роҳ монда, ҷиҳати татбиқи сиёсати аграрӣ, самаранок истифода бурдани заминҳо, ба гардиш кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорховида, аз худкунии заминҳои нав, баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳо ва рушди соҳаи тухми парварӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ саъю талош намуда, ҳар як масоҳати заминро самаранок истифода мебаранд. имсол тибқи нақша дар ноҳия дар масоҳати 1600 гектар замин кишт гузаронда мешавад. шуруъ аз охири моҳи марти соли равон дар ноҳия аллакай шудгори заминҳо оғоз карда шуд. ба ҳолати ҳозира зиёда аз 90% заминҳо шудгор гардиданд ва бисёре аз хоҷагидорон дар хоҷагиҳои назди ҳавлигиашон гармхонаҳои майда ва сабзавоти барвақтиро кишт намуданд ва умед дорем ки то моҳи май соли равон яъне кишту кори баҳориро пурра ба анҷом расонем. дар ноҳияи Рӯшон хоҷагиҳои деҳқонӣ таъсис дода шуда, дар пешбурди фаъолияти кишоварзӣ нақши бори
ворис мегузоранд. таъсиси гармхона як рукни муҳими пешрафти соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия мебошад ки 34 адад гармхонаҳо дар қаламрави ноҳия фаъолият карда истоданд. имсол бинобар бо номусоидии боду ҳаво ҳанӯз киш дар гармхонаҳо пурра ба анҷом нарасида, умед аст то давомои моҳи май киштукор пурра ба охир мерасад. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, нояи рӯшон, ахбор. вазъи соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри Исфара. заминдорони шаҳри Исфара ҷиҳати истифодаи босамари замин, риояи дурусти қоидаҳои кишти зироатҳо, истифодаи тухмиҳои хушсифату серҳосили ба маҳал мутобиқ тадбирҳои зарурӣ меандешанд. хоҷагидорон бо истифода аз ҳавои мусоид бештар дар саҳроянд ва кӯшиш мекунанд ки ҳар як қитъаи ба зиммаашон бударо мақсаднок истифода карда дар таъмини бозори дохила бо маҳсулоти худӣ самгузор бошанд. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбон Қурбонов. аҳли заҳмати кооперативи тиҷоратии тухмипарварии чоркӯҳи шаҳри Исфара дар самти истифодаи самараноки обу замин, рушди соҳаи боғпарварӣ ва афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ фаъолияти пурсамар доранд. Кооперативи тиҷоратии тухмипарварии чоркӯҳ яке аз хоҷагиҳои калони кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, деҳқонон асосан ба боғдорӣ, кишту парвариши ғалладонагиҳо ва сабзавоту полезиҳо машғуланд. хоҷагидорони чоркӯҳ соли равон кишти зироатҳоро мутобиқ ба меёрҳои агротехникӣ ба роҳ монда ният доранд ки ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. имрӯзҳо аҳли саҳрои хоҷагӣ баҳри муташаккилона гузаронидани кишти сабзавоту полезиҳо аз ҷумла картошка тадбирҳои амалӣ меандешанд. хоҷагии мо яке аз самтҳои асосияшин ғаллапарварӣ мебошад. мо имсол дар майдон 72 гектар кишти ғаллагӣ гузарондем ва ҳоло бошад озиқаи якумашро дода ба обдиҳӣ сар кардем. дигар самти асосии мо ин картошкапарварӣ мебошад ки мо имсол тибқи нақша ба 105 гектар бояд кишти картошка гузаронем ва айни ҳол дар майдони 81 гектар мо то ба имрӯз кишти картошка гузарондем. яке аз омилҳои баланд бардоштани ҳосилнокии картошка ин албатта нав кардани тухмиҳо мебошад ки мо ҳамасола тухмиҳоро нав карда ҳосилнокии картошкаро баланд карда истодем. хоҷагии мо қариб 200 тонна захираи тухмӣ доштем ки ҳоло кишт карда истодем ва боқимонда тухмиҳоро мо аз ноҳияи Деваштич шартнома дорем ки рафта аз онҳо тухмиҳои репродуксияи якум элита гирифта омада кишт мекунем. ин албатта навҳои Нури Нисо, Аладдин, Беҳуш мебошад ки мо ҳамасола тухмиҳои нав карда ҳосилнокиро баланд мегардонем. мо албатта тибқи супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззин миллат ки мо ҳар як ваҷаб заминро самаранок истифода бурда барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ, барои таъмини амнияти озиқаворӣ хоҷагии мо низ саҳми худашро гузорад. бояд гуфт ки ин кооператив ба қатори хоҷагиҳои беҳтарин дохил шуда дар самти истеҳсоли ғалла низ яке аз пешқадамҳо маҳсуб меёбад. имсол хоҷагидорон ҷиҳати саҳмгирӣ дар таъмини истиқлолияти озуқавории мамлакат дар майдони 97 гектар кишти гандумро ба роҳ монданд ки имрӯзҳо нашъунамои хуб дорад. деҳқонон тасмим гирифтанд ки имсол низ тухмии баландсифати гандумро парвариш намуда ба хоҷагиҳои кишоварзии ҷумҳурӣ пешниҳод намоянд. бояд гуфт ки хоҷагии мазкур дорои зиёда аз 700 гектар замин ва аз ҷумла 285 гектар замини кушод ва 415 гектар боғот буда, аҳли саҳрои хоҷагӣ дар таъмину таҳкими истиқлолияти озуқавории мамлакат ҳиссаи шоён мегузорад. Собир Аюбӣ, Саҳбон Қурбонов, шаҳри Исфара, Ахбор. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Тансияту хонобод бошед.